شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر. شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر. سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا غفار. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз числаи 25 феврали 2021 сол аст. ин бегоҳи рӯзия. ман хонаи очам омадам. ҳамхе торти медови тайёр кардестем да иҷа да хонаи очам. пага мавлуди очамак хиди ба хиди ҳамхе оилавӣ дар мобайни оила ҷашн мегирем. рӯзи мавлуд гуфта барои шод гардондани дили очам ҳамхе тайёрӣ дидестем да иҷа торта тайёр кардестем. коржи коша бо анаму креме ки бисёриҳо пурсиданд дар кадом магазин мефурӯшанд, чӣ хел мефурӯшанд. рости гап ия ман намедонам дар кадом магазин мефурӯшанд. ия заказ мекардам, очамак ҷои заказ мекардиян кадом дугонаашон ба фикрам ҳавай одам айкҷоӣ меовардай. нархш ба фикрам 180 рубля 200 рубля михе қимат не арзонак. дар иҷа бошад михе коржикоя тайёр кардем. ози ҳамашаку напухтем, аста аста пухтестиян ҳамхе вай беҳад хеле ароматни ба маззаи хушро омадан. дар иҷа уже крема тайёр кардестем. ҳавай крема полни андохтем ҳамаи пастудадая. И крем уқа ширини бад нест, кадоми наиста буд ки и беҳад ширинае. шумо бо шакар андохтен. ним стакан шакар ҳамроҳ мекунӣ ҳатман, барои ки и крем уқа ширини бад нестай. баъд ами шакар хушрӯ мекунаша, бураға сипа зеб мекунаша. ака да ҳами бигем скорости баландаш ҳамихе мезанем то ғавз шуданша. ҳамаша нишон тиём чихе ҳами кремша тайёр мекунем. ҳамихе аста аста аяк лав ба миксер задестем. аяк намуди аяк параки дигаш видео кардестам. я дастам кати задестам, я дастам кати видео кардестам. камтар хостам дар бораи модарам гап занам. модарам 69 сола мешаванд. худаҷонака мушона дароз кунанд. ҳамаи модарое ки дар болои сари мо ҳастанд калонсарӣ мекунанд, мақсад меомӯзанд зиндагия чӣ хел пеш бурданша. бе модар ҳаёт ҳеҷ маъне надорад. худованд он касоне ки модар надоранд сабру тоқати ҷамилшон бития. модари ман хонашинае, кор намекунад, дами хона мешина. вай айҷа бародаром ҳастанд, мақсад ҳамихе болои саркатӣ мегардонанд. шаяд вай гул парвара бигем, гула дӯст медорад. дар хонаш бениҳоят гулои бисёр дорад. агар ки шавад дар давоми видео камтар бо ба навор мегирам гулои очама. дар иҷа кремо ҳамхе ғавсаки хушрӯ шуд. дар дарунаш якта варёнкаи ғавса ҳамроҳ мекунем. варёнка ҳама вақт ба мазза мекуна крема. кадом намуд креме ки боша ами варёни згушонка бениҳоят ба маззаи хушрӯш мекунад. ҳамихе аввал якта сметанаи 20% андохтем. баъдан якта варёни згушонка ҳамроҳ кардем. хе баъд дастам камера кардестам, баъд дасти дигар миксер кардестам, камтар душворай. хай ҳамихе бахшиш ки бисёри баҷҷи медестай ба фикрам ки созай.
ина мехе дӯстони азиз, ҳози ҳамаакша хушрӯвак вай мекунем, омехта мекунем хушрӯ. Баъд тортмона крем мекунем бигем. баъд ба қисми торт мегзарем. Коржикомона ҳамаша пухтем, ҳамаш хушрӯвак омадан. Лали монда гирдоша брида як хел кардем. Ака сироп тайёр мекунем дар стакан. Ҳама вақт сироп нағзай барои торт коржик мулоимаки хушрӯш мекунад. Дар иҷа ина мехе торта сабират кардем. Ҳама вақтиш меоя нагирам гуфтум. Ай ҳами гуфтум коржики охиронша нишон тиём. Тортмон бениҳоят сер креми хушрӯ омад. Ҳатто крем зиёдтӣ кард. Анами охирон вайшай коржикшай мондемам хе сироп кадистем. Сиропи мо ҳами шакару обай тамом, дига ягон чи нест. Ина мохе ака торта кремша када мемонему крошкое ки агирдош бридем. Баъд саҳар ҳози чӣ хеле гуфтам иҷа ҳози шабона рӯзай. Шабона мо ҳам самбуса пухтему, ҳам торт кадем бигем. Аввал торт кадем, баъд ба самбуса шурӯъ кардем. Мемонему ия субҳда ба крошкаша булош мекунем ки барои безеб нашава. Ҳози иям хе гирифта дар халденик мемонемша то саҳара. Крем бениҳоят креми бабаракат. Ҳамаш дар раси зиёдтӣ кард. Аҷоибот маззаи крема дами сливки барои ами крем бениҳоят маъқул шуд. Таъмшам бениҳоят бамазза. Барои гул мондан мақсад бигем проблема нест. Чӣ гуна гуле ки монӣ гул хушрӯ мебиёя, ҳам ғавсак барои гул хушрӯ. Чӣ намуд гуле ки монӣ мақсад садбарг, ҳама намуди гулда меқапа хушрӯ меиста. Лекин мо гул намондем, ҳамихе обични медовӣ пухтем. Гирдо ба гирдош кати ҳамихе шакидем кремая. Хе камакакози ба корча рост мекунам шона. Ва баъдан ба халденик бурда мемонамша. Крем бениҳоят бисёр шид. Ҳар як қабаташда бигем бас вай ғавз мондем. Тортам бениҳоят мулоимак омад. Олбо нишон метим тона да вай давоми навор да вақти бриданаш. Дар иҷа мо самбуса кардестем. Самбусамона 8 звола гирифтем. Зволаҳоро ҳар якташа тинӯ када дар иҷа фақат таплёни молоко шакидемаш. Фарш монда гӯшт, пиёза тамом, дига ҳечи нест. Камакак мурч, зира тамом. Жир наандохтем, мо жира нағз намебинем. Амхе ҳамаша дар иҷа дӯстони азиз ҳамаша тинӯ кадем. Як хел гуфтем ки ҳамаша аввал тинӯ кунему ба фаршора бимонем ки як хели хушрӯй биёяд ҳамаш. Ҳози анака вай мекунем шуна мепечонему, а як лав пухтан мегирем. Ҳамашда хушрӯ расид. Чӣ хеле ки мо мегем сарбанук. Ҳамашда сарбануки хушрӯвак расид. Дар иҷа бачам дар тӯри сармон самбуса интизора ки очаҷон кай мепаза. Муҳаммаҷонима. Ина мехай дӯстони азиз печондем самбусаҳораво ка як лав пухтана сар мекунем. Дар иҷа аллакай субҳи содиқай мо тайёрӣ ба авқотҳо ҳам гӯшбирён ҳам ош мекунем. Ҳама камака гӯшбирён мекунем. Ина мехай дӯстони азиз дар иҷа ма ошум ба рӯғани зағирай. Аввал ма пиёз масриф мекунам ва гӯштома меандозам. Ҳамихе майда када гӯшто бирён шудестиян. Дар иҷа камтар салати оливия тайёр кардам. Гӯшти ҷӯшондагия вайош ҳамаша шумохтон медонен. Гӯштора ҳамихе аяк лав кофта, аяк лав корма ҳамаш гӯем параллелна. Ай сар то абета мақсад ҳама кора успет кунем гуфтем параллелна ҳамаша кадестем. Гӯшто бениҳоят сирхаки ба маззаи хушрӯ шудан. Аҷоиб таъмшам хушрӯ омад. Дар иҷа боша дӯстони азиз ма гӯшбирён кадестам дар мультиварка. Ҷамхеб ҳамаи приправаҳоша андохтам. Тисе ки буд ҳамаша андохтам. Ҳози аввал гӯштома хушрӯвак бирён мекунам. Баъдан дар охир 6
ҳамхали ҷигару ҳамхалиҳо реза карда тайёр карда мондагиам дар охир ваёш кати меандозум бирён мекунам. Дар салатам ане михали бо ваё андохтам, зелёни гарошу кукуруз, майонез андохта, намак када ҳамаша омехта када тайёр када ане михе мондум. бениҳоят ба маззаи хушрӯ омад. Чизе ки буд бигем андохтам. ада иҷа боша савзи ошма андохтам. ҳозир 5-6 минут бирён мекунем, баъдан обша меандозем. дар иҷа гӯшбирёни масрхак шудестай. Як лав ишам кофта нигоҳ када истодам. хеле ки гуфтам дар иҷа шиш ҷигарро ҳамаро реза када тайёр када мондагим дар охир меандозам. дӯстони азиз, шабона мо самбуса пухтем, 5 лист пухтем. ха кӯдако хӯрдан шукронашон иш ва яй зиёдиша имрӯз барои очаҷона як деша хурсанд кардан. хеле ки одамо барои рӯзи мавлуди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам хурсандӣ мекунанд. мо ҳам ин модари мо яй дар тори сари мо дар ин ғарибӣ мехоҳем як дилша шод кунем. гуфтем хидмон ба хидмон оилавӣ. самсо бениҳоят ба мазза омаданд. сочинияки сергӯшта кашро омаданд. иҷа ови оши мо ҷӯшидааст. оша андохтем майда када ҷӯшидааст. бинони азиз, торта ки дина вай кадаги будем тайёр кадаги будем, крошкаша ҳозӣ кардем. дар ҷам хеле якта дона гирак вай қанд гирак дар қандоя гирифтем. донагиёра дар дона гирак вай кардем. ина иҷа салат тайёр. ҳозир сарҷамага ки дастархона рост када мешинем. дар ҷа оли авқото тайёр шудастанд. ҳам ош кардем, ҳам камтар гӯшбирён кардем. фотима чарадем. фотима ҷон мумкин нест дада духтарҷонон. те фотима те биё чӣ бихӯр чормағз бихӯр. фотима духтаро и гулои очаймая. ин очайма беҳад гула дӯст медорад. да и парак давлени санҷакшая и гулои очамай. шабини чӣ хушрӯ. да пеши ана меояда дивани оча мондагия тамошо када нигоҳ када да иҷа манзараҳоя дида мешина. бақлашкаҳаки чиз шаби ай балконашон барои мусичаку. дар иҷа салата тайёр кардам барои ош. анаёе ки мебинӣ анаияй аймо байнду булакиш кардам. беҳад ба маззаи хушрӯ ҳамин намудаш. дар иҷа барои гӯшбирён мона зелени гашнича пиёз укроп майда кардам. иҷа гӯшбирёнам тайёр шуд. ина мехай гирифтам шуд дар дилайли бо зиёдӣ кадагиай дар уҷа бигем гуфт хеле гуфтам худи ба худи зеленои майда кадаги мамхе дар болош ҷӯшидаистам. бениҳоят таъмаш ба маззаи хушрӯ омад. мулоимаки аҷоибот омад. бигем ҷамҷигар ҳаваё бениҳоят ба маззаш кардан. дар иҷа аллакай мо шиштем сарҷамак. ҳама ки шиштагӣ буд мада камтар бигем нӯдоб набуд ба навор гирифтан. ҳама хӯрда шидан бигем рафтан ба комнатаҳошон аз паси корошон.
بعد من همیشه کمتر به نوار گرفتم. اینجا آشمون با بگاه برای بگاهی روزی بود. برای همیقه ای علاقه بگاه کمتر گفتم به نوار بگیرم که چه خیل آمد آشی بروغنی زغیری من. به نهایت بوی با مزه، بوی خوشرو برامده استایده اوجا. نمیخه تیار شد آشی مورم در اینجا امخه دلالی برداشتمش. دوستانی عزیز، در همینجا با شما خداحافظی میکنم. رحمت که ویدیوی ما را تماشا میکنین، رحمت که دستگیری میکنین، رحمت که کامنتاریه های به نهایت خوب مینویسین. هزار رحمت کلان برای همه شما، برای دعاهای نیکتان برای فرزندای ما. همه شا خواندم، به نهایت شاد شدم. دوستانی عزیز، تا ویدیوهای آینده خدای رو مددگارتان. شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك